ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯсторони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯза навор ҳаст. имрӯз 26 январи соли 2025 навор кардам баҳр шумо. Мардоро, дар навори имрӯза 5 комнатага, яъне ки хонаи заминӣ аз шаҳри Душанбе ҳаст, ки 250 000 мега. Яъне ки навори имрӯзаон хуб мегзарад. хонаҳо аз Душанбе аст, аз Хуҷанд, аз Ваҳдат. бардоро, касе ки меҳмонай, лайк подписиясияро ҳатман фаромӯш намекунем. бардоро, барои реклама занг бизанед. салом ва дуруди ман баҳри шумо дӯстони азиз. агар ки шумо хона дорен, ё ки мошин, ё ки замин, ё ки квартираи фурӯшӣ, марҳамат, рақамҳои ватсаби мо ба мо занг бизанен. дар навораҳои оянда, яъне ки дар видеои дигарӣ хона ё ки мошин ё ки замини шуморо реклама мекунем. дӯстон, бардоро, як эълончаи хурдама шумо мегӯтон ки дар ноҳияи Кушониён, участкаи Ваҳдат, ҳамин акамон беҳад ҳезими зиёд дора, мақсад барои замистон, ки шумо ханак нахӯред. акамон беҳад ҳезими зиёд дора, аз он ҷумла кында дора, яъне ки чӯ чахс ҳастайда, бисёр мега 1-4 тилишка ҳастай, барои мефурӯшимаш, мақсад хидмат зиёдтӣ мекунам. рақамона 111 29 32 42 ватсап ҳастай. занг бизанед, ноҳияи Кушониён дай, участкаи Ваҳдат дай, рафта бигирем. бардоро, ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону Бухтару Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. дӯстон, ба эълони яками имрӯзамон мегзарем. эълони якамон чӣ хел ки дар аввали навор гуфтам ки хона аз Душанбе, яъне ки 5 комнатага 2 этажа, боз плюс 2 сотиқи дигар замин дорад. ҳамин хонаро ма баҳри шумо имрӯз пешкаш мекунем. яъне хона дар шаҳри Душанбе, ай светофори баданасос максимал 1-3 километр болотарак. хонаро ҳолатша бибинем. бардор, ба чашми сар мақсад тамошош кунем. ба ҳазур 3 километр боло, деҳаи Чалавай мега. бардоро, 2 сотиқ, 5 комната, 2 этажа, хона ба ғашти пухта сохтагӣ. дай нарх навор рости гап, ихели хонаро ёфтанаш беҳад қин ай. акамонда мега сирошна, яъне ки пул дар кора, ай ҳисобе ки ай банк қарз дорам, барои ҳамин мега мефурӯшимаш. 250 000 сомонӣ нархи хона. рақамҳои дастӣ ва ҳам ватсапи акамона мегӯтон. анаиҷаш бардоро калидор шачхеги дестен, калидорш кушодай ва ҳам дароз метавонед ки хона кунида. рақамона 109 29 69 69 ватсап ва ҳам дастӣ дорад. хона ба ғашти пухта сохтагиай, нархша 250 та гуфтестай. яъне ки боз аз номи канали мо муомила кунед, бо насиб боша шумода арзон мекунам. мета мақсадам чи ай? ихели нарх, ихели хона, яъне ки ихели састаини айни ҳол аз Душанбе мақсад ёфтанаш беҳад қин ай, яъне ки камё. бардоро, агар ки шумо ҳам дошта бошед мақсад хона ё ки мошин ё ки мағозаҳои фурӯшӣ чизе ки ҳаст, метавонед ки дар ватсапи мо муроҷиат кунед. мисли ҳамин инсоно навор карда равон кунем. бардоро, эълонаш мекунем, савдош кунем. эълони дуюмонам эълони хуб ай, нигоҳ кунед. тамғаи автомобили Toyota Camry американка. айни ҳол и кемрича дар ноҳияи Данғара қарор дорад. солаш навай, кӯҳна нест, бензини холи 2008 сол, холи бензин. акамон нархша 98 000 сомонӣ гуфтестааст. бахшиши зиёд ки 1.0 зиёдтӣ рафтае. аби моторш 35, коробка автомат, боз муомила доране ки рақамона 140 99 99 95 ватсап ҳастай. метавонед ки занг бизанед.
از تلفن دستیش پلوس 990 209 37 37 23. ماشین حالتش خوبه. درون سالنش کجا چخی خطون دستین در الکتروپاکت. коробка автомат бо плюс и бардуро 8 моҳ дига ҳуҷҷат бо плюс утилизатсия дора. На нигоҳ кинен 98 мега, яъне ки 10000 кам 100000 сомонӣ. тамғаи автомобили Toyota Camry американка. дар данғарай бардуро. рафта мошина аз наздик ва бибинем. коробка хадавой ҳамаш созай, мақсад чашкошам варид надорад. холодильник, печкаш ҳамаш кор мекунад. касе ки конкретни харидор аста аз номи канали мо занг бизана бо насибошаш шумода арзон мекунам метабардро. намарҳамат кинен. 3 миллион мегзарем инак. эълони семон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ноҳияи Номон Розиқ 3 комнатаага 6 сотиқ плюс ида. ҳолати хона бад нест бардо чихе хитон дестен. рақамон 188 88 91 39 WhatsApp ба ҳам дастӣ. ремон бо ремонти замонавӣ. хонаи хуб бардро. ваҳдада, яъне ки дар шаҳр аёхи бардро. ҷамоати шаҳраки Номон Розиқ бардро. маҳаллаи Наврӯз 6 сотиқ 3 дар хона. дайхели нарх наво бардро ёфтани хона мақсади гап ки қинай. 350 мега масъалаи документода ҳатман бо акада занг бизанем. рафта аз наздик бибинем хонара. 4 миллион мегзарем инак. дӯстон ба эълони чорумон. эълони чорум хона дар Душанбе, яъне хонаи заминӣ. деҳаи Дарёбод. хонара 4 тарафш маҳкам, дарвоза зайга, чоткакаги якамон. як комната дора, боз 6 сотиқи дигар замин дора бардро. Бустон саро. ванна таххона мақсад ва ҳафтае. барқ иҷада мега доимо, яъне ки свет намебарадаи мақсад маҳаллаи мо. деҳаи Дарёбод, ҷамоати Зайнабобод бардро. 6 километр аз шаҳр камтарак дуртарак, не ки дар Душанбе дохил мешавад. як комната. ремонти хонаро ба ҳисоби коробка мегирем дӯстон. намарҳамат рафта як хонаро аз наздик бинем ки 4 тарафш маҳкам даст. 5 миллион мегзарем. эълони панҷумон боз квартира дар Душанбе, дар 33 микрорайон. як комнатаи дар 2 этаж. ремонти хонаро хеле погиза, яъне ки 100% намегем бардро, ба ҳисоби миёна, яъне ремонташ 100% бучидагӣ нестай. не ки ҳолатш хубай. як комната квартира. домои новостройка чихе ки шумо дар компютер нависонем бардро, и домои новостройкан. дар 2 этаж айни ҳол қарор дорад. дом худаш доми 3 этажае. хона дар 2 этаж. документош 100%, техпаспорт дора. дар 33 микрорайон. рақами охираш 5921. 6 миллион мегзарем дӯстон. эълони шашмон боз як квартираи дигар дар Душанбе. дар 4 этаж. ноҳияи Рӯдакида дохил мешавад, назди супермаркети Ёвар. ира бисёри вақтон медонем. як комната дорад дар 4 этаж. обши 43 метри квадратӣ. ҳолати хонаро бинен дӯстон, састаянаш баҳо битехтон. ремонти нави замонавӣ. хона гармайне, тёплияй. утеплит кардагӣ. дар Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район. 320,000 сомонӣ. рақамҳои WhatsApp охираш 55 26 WhatsApp аста, метавонед ки шумо акада занг бизанед. 7 миллион мегзарем инак дӯстон. эълони ҳафтмон як квартираи дигар дар Хуҷанд. нигоҳ кинен. ами квартира мебини ростига бардоро ои даҳанат мереза. худумдам беҳад маъқул шуда ми квартира. як комнатаи дар 2 этаж. 45 метри квадратӣ дар 8 микрорайон ҷойгирай. рақамон 128 10 003 WhatsApp аст, метавонед ки шумо занг бизанед. як ҳуҷрага 8 микрорайон бо таъмири нави хушсифат бардоро ҷойгирай. ҷош хеле хубай. мактаб, мағозаву боғчо ҳастай ҳатто. дар назди роҳи Калон. масоҳати хона обши 45 метри квадратӣ.
дар дим ошиёна қарор дорад дар 8 микрорайон олами сохтмон назди мактабҳои болоёқат бардор ва Русии Чехов. 8 эълон ном мегзарем. Эълони 8 боз квартира дар Хуҷанд. Ишам якомнатагай. Иш дар якм этаж қарор дорад. Обши 40 метри квадратияй. 12 микрорайон 350,000 сомонӣ нархи хонара гузоштанд акамон. Рақамо +990 қати 118 81 81 88 WhatsApp аст. Хона бо тамоми чизи чорааш бардор. Наме хона чизе ки мебинен бо тамоми чизи чорааш яъне ки фурӯхта мешавад. Бо нархи 350,000 сомонӣ. Бародар медрои хонада яъне ки фақат зиндагӣ мекунӣ. Документошам соза. Як хонара рафта аз наздик бибинен. Састанаша ҳолатша баъд харидорӣ кунем бародар. Наҳам эълон мегзарем инак дӯстон. Эълони наҳамон боз квартира дар Хуҷанд. Маҳаллаи Пахтакор. Як комнатага дар 2 этаж. Обши 30 метри квадратӣ. Средни оила метавонад ки бидроя зиндагӣ кунад. Бо нархи 220,000 сомонӣ нархи хона. Рақамона 199 ба +990 44 49 44 WhatsApp аст. Ремонташ бо ремонт, яъне ки ремонташ созай. Сари роҳ дай. Свет пастяй немега. Иҷа свет намебара мега камон. Харидори аниқ занг занитон. Боз ҳатман муомила мекунем мега. Бардорои Хуҷандӣ агар мақбултон боша як комната даст дар 2 метаж 30 метри квадратӣ. 220,000 сомонӣ нархи хона. 10 эълон мегзарем дӯстон. 10 эълонмон боз квартира дар Хуҷанд. Ишам як комнатагай. Иш дар 3 этажай. Дар 31 метри квадратӣ обши дар 32 микрорайон. 280,000 сомонӣ нархи хонара кардан камон. Рақамҳои тиселаш ва ҳамдастӣ ва WhatsApp-аш 937 07 99 08 WhatsApp ва ҳамдастӣ аст. метавонед ки занг бизанед. Як комнатага. Хонаи гарм. Хонара ҳолатш бад нест. Ремонти замонави. Ов свет дора бардор. Дига чӣ махултай? 280,000 мега камон нархи хонара. Як занг бизанед. Хона рафта аз наздик бибинен. махултон шава бигирен дӯстон. 11 эълон мегзарем. Як квартираи дигар дар Ваҳдат. Иш неки декомнатагай. Райони Коргарон меган. Дар 3 этаж айни ҳол қарор дорад. 45 метри квадратӣ. Рақамош 987 68 68 59 WhatsApp ҳам дастӣ метавонед ки акаунта занг. Хона ҳамаи чиза дора. Халадильник, кухни гарнитур, телевизор, дар трезои плоски заге. Хулоси гап ҳамаш созай шароиташ ҳаст. Медрои фақат ки зиндагӣ мекунӣ. Нархи хона 320,000 сомонӣ. Хона дар Ваҳдат. Бардоро да комментария менависад хай чо кунам нархи хонаро има хидм намемонад дӯстон. Ҳамин касе ки мақсад хонаша фурӯхтан хидшон мемонад. Нарха дили хидм намемонад бардор ҳеҷ вақт. 12 эълон мегзарем. Дӯстон ки марҳамат агар ки шумо ҳам дошта бошед метавонед ки дар WhatsApp мо муроҷиат кунед. Хона ё ки мошин чизе ки ҳаст ай шуморо ҳам реклама мекунам бардор. Як квартира дигар дар Ваҳдат дар назди ҳайкали модар меган, яъне як комнатагай дар 2 этаж. 43 метри квадратӣ. Рақамош 96 33 33 66 WhatsApp аст. Метавонед ки шумо занг бизанед. Срочно хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат. Пеши ҳайкали модар 2 этаж як хонага. Ремонти нав. Чизе ки мақсад ҳамин хонада мебинем бардоро. Тамоми чизи чора хулоси гап хона дора. Барои зиндагӣ кардан муҳайё кардагай. Медрои бардор зиндагӣ мекунӣ. Дӯстон расидем ба анҷоми барнома. Якдонаи лайкчаи бесплатне фаромӯш намекунед. Агар ки дошта бошед хона мошин чизе ки ҳаст дар WhatsApp муроҷиат кунед. мисли ҳамин инсоно мегирам эълонтон мекунам. боқӣ дар паноҳи худо бошед. то наврҳои оянда худо ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо шер бачаҳо.